ассалому алайкум бародари азиз, шеру нар чӣ хелен? Сӯзакин, хубакин, худованд соз бошен, тенҷ бошен, бародаро, хоҳаро, худованд дар умр ҷони падар модаратон баракат та. Бародари азиз, дар ҳамин ҷаем, ҳамин ба худо ҳамин телефон қарор наместа, ака гиҷодаи, ака чиба намемона. Просто бародаро якда нақшаҳои хуб дорем. Ози амнора иншолло ба амраи худо пешкашон мекунем, мебинем иншолло. Ягон майда зихӣ накунем. бародаро, ҳамин мавлавӣ як сухани беҳтарин дорада. алло дар умри ҷонш баракатта. мега чӣ хеле бидем, на бидем, нар бидем. барои ҳам қадар чӣ хеле ҳастем, нестем, нарем, нар мемонем. бигзор ҳамин дар бари нар бимона. ав дигаш бирав ҳамин хеле бародари азиз. ба ҳамон хотир бародарира, қалби тозара дар анамин моментҳо мефаҳмем. фаҳмидена ки бародари азиз, худованд ҳеҷ каса ба пастӣ наёрад. вақте ки дар пастӣ ки ғалтид, баъд тамоми гирду гӯшаша мефаҳма, ҳамаи чиза мефаҳма. ба ҳамон хотир ягон майда бародаро, ман иншолло ки рӯафтода нестам. аллоҳ мара бибахша. одамо чикорое намекунанд. ба ҳамон хотир бародарҷонон, наворои хуб аз пешай, ягон майда зиқӣ накунен. ман алҳамдулиллоҳ фаҳмидастам, это нормальни бародари азиз. ҳамин инсон чӣ хела як покиза хича тоза мекуна ку, и ҳамин хеле бародари азиз. ҳамин гарда гӯша покиза ҳамин хел мешавад. баъд ҳамун нарош хати нарвори мерай миёй бародарҷонон. ба ҳамон хотир бародарҷонон, дора фуромӯш накунем. иншолло ба амраи худо ҳамин ҷаем наворои хуб аз пешай. ана чӣ гуфтанем, ба худо гапто надорам бародарон. алло дар умри ҷонтон баракатта. худованд ҳар ҷое ки бошен сарбаланд бошен. бародарон, номрои ман ҳамун номрои 965 188 6047. ман ҳамун инсоне ки гуфтам ки хизматгорам дар хизмати халқам, ман ҳамун инсонам. марҳамат, занга ӯ қадар чиз намекунам бародаро, ватсапда любое время ҷавоб метам. чӣ проблеме аст, чӣ чизе ки аст, марҳамат занг бизанед. ман ҳамун инсонам бародаро, ҳамун инсон, ман дигар намешавам. ҳамун хотир бародарҷоно, ягон майда парво накунен. ман чӣ хеле ки дабартон будам, и дабартон ненам. душман мон чӣ кор мекуна, кардан мегира. бахил аз дим биям, бахилии хичай. зинда бошин, шерӯи нар. худованд нигаҳбонтон боша. амиҷо даем, ягон майда парво накунен. зинда бошин. наркалаҳо нигаҳ кунед, тез пешоб мекунӣ. ҳаймун мардонагит об мечика. бародари азиз, хиники дорӣ барои простатита, метавонӣ ки муроҷиат кунӣ. бародари азиз, беҳтарин аст. ҳозир бародарое ки дастройка кор мекунен, дарнамӣ кор мекунен, хиники дорен, эҳтиёт кунен, хитона ки пешакӣ занг гирифтан дар кор. марҳамат, муроҷиат кунед.